намоишгоҳи молу маҳсулот дар шаҳри Душанбе. ҳузури сокинон камранг аст. ташаббускорони ин намоишгоҳ умедворанд, ки баргузории он ба рушди иқтисоди кишвар мусоидат хоҳад кард. беш аз ҳама баланд бардоштани иқтидори рушди содиротии ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфт намудани шарикони ҳамкор, созмон додани корхонаҳои муштарак дар соҳаҳои афзалиятноки ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ин намоишгоҳ беш аз 70 ширкатҳои ватанию хориҷӣ ширкат доранд. соҳибкорон мегӯянд, ҷанги Русия бо Украина ва тағйирот дар бозори беруна ба кори онҳо низ таъсир гузошт. хеле таъсир кард. савдо наздик ба 40% кам шуд ва истеҳсолот ҳам дар натиҷа кам гардид. На 40% уменьшился. Конвертация пулҳо нашуду, ами хел сустӣ ва савдо кам шуд. Ин дигар ки амин ва пасравии нархи семент гирифт. сокинон пайваста мепурсанд, ки чаро қурби доллар поин рафтаасту аммо нарх бетағйир монд. тоҷирон мегӯянд, онҳо вобаста ба қурб нархро поин бурданд. вақте ки қурби доллар поён рафт, мо нархҳои маҳсулотамонро поён фаровардем. чанд фоиз? 10-15%. 20%. То 20% арзон шуд. Бале. Я ҳисоби қурби доллар. Бале. онҳое ки аз ин намоишгоҳ маҳсулот харидорӣ карданд, мегӯянд поинравии нархро чандон эҳсос накарданд. нархҳои чизе ки мо харидем ҳамон нархи бозор. помидор 5 сомон, либам 5 сомон, чой 12 сомон, амин агар кофтуков кунед, ҳамон 12 сомон ҳам меёбед магазинода. ҳамчи мороженое 4 сомон, 3 сомон, напитка 5 сомон. худотон фикр кунед, ҳама ҷода ҳамин нарх, ё ки не? просто мо да ин компактна омадем, якбора ҳама харид мекунем. ташкили ин намоишгоҳ дар ҳолест, ки сокинон борҳо таъкид карданд, ки интизориҳояшон аз чунин намоишгоҳҳо бароварда намешавад ва дар аксар ҳолат нархҳо барояшон дастрас нест. ҳарчанд мақомот ҳадаф аз ташкили онро муаррифии маҳсулоти ватанӣ ва ҷалби сармояву таъсиси корхонаҳои нав мегӯянд, вале қатъи кори соҳибкорон фазои номусоиди соҳибкорӣ аз нигарониҳоест, ки пайваста дар доираи коршиносон садо медиҳад.